Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз ман барои шумо як платформаи аҷоибро нишон медиҳам, ки шумо метавонед ба озодӣ ҳама чизи басифат ва арзонро заказ кунед. Номи ин платформа Поизон мебошад. Шумо метавонед аз ин платформа кроссовкаҳои аслӣ, либосҳои брендӣ ва аксессуарҳоро бо нархи супер арзон харед. Агар шумо хоҳед кроссовкаҳои Nike ва Adidasро бо нархи арзон гиред ва ҳатто фурӯхта аз ин фоида ба даст оред, то охири видео тамошо кунед, лайк гузошта обуна шавед ҳатман ва дар комментарий нависед, ки ба шумо кадом кроссовкаҳо маъқуланд, ва нависед, ки шумо аслан аз кадом давлатҳо мехоҳед заказ кунед. Вақте ки шумо подписчик мешавед ва дар комментарий менависед, мо мебинем, ба оиди ҳамон навиштагии шумо ягон видеои даркорӣ барои шумо месозем. Поизон ин чи аст? Каме маълумот барои шумо ба оиди Поизон медиҳам, ки шумо донед, ки аз чӣ чиз заказ кардан дар кор, аз куҷо арзон ва қимат аст. Видеоро бо диққат то охир тамошо кунед. Поизон як платформаи хитоӣ аст, ки дар он шумо метавонед маҳсулоти мудро харед, яъне брендиро харед. Мисол, ба сифати аъло бошад, ба нархи арзон бошад, ҳамонҳоро харед. Фарқияти Поизон дар чӣ аст? Вақте ки мо аз Поизон заказ мекунем, онҳо ҳар як маҳсулотро пеш аз фиристодан аз ҷиҳати аслӣ будан месанҷанд, яъне мебинанд, ки ҳамин маҳсулот дуюмсорт ё ягон одами фиребгар набошад соҳибаш. Яъне шумо 100% маҳсулоти оригиналӣ мегиред ва нархҳо баъзан вақт аз дуконҳои маҳаллӣ 2-се баробар арзон мебошанд. Чӣ хел аз Поизон заказ кардан мумкин аст, ҳозир бо шакли овозӣ барои шумо ҳамаашро мефаҳмонам. Барномаи Поизонро аз Google Play ё App Store скачать карда, дар телефонамон установка мекунем. Агар шумо дар дигар давлатҳо бошед, агар ҳаминро скачать карда нашавад, яъне шумо метавонед VPN истифода баред. А барои Тоҷикистон VPN лозим нест. Вақте ки Поизонро дар телефонатон установка карда, дохилаш даромада, номер мепурсад. Номерро худамонро мезанем ва код меояд ба телефон. Кода мезанем, чӣ хеле ки WhatsApp мекушем, ранги WhatsApp-ай, барномаи мо кушода мешавад. Вақте ки дохили Поизон шудед, маҳсулоти худро метавонед, ки навишта ёбед ё ба воситаи сурат ёбед. Мисол, ягон чизе ки суратша дошта бошед, дар ин ҷо гузошта, аз рӯи ҳамо, ба намуди ҳамо ёфта шумода медиҳад. Вақте ки маҳсулотро меёбем, дар оҷа чанд намуд нарх аст, шумо метавонед, ки аз ҳама нархи арзонша ёфта дархост кунед. Вақте ки аз Поизон заказ мекунед, ҳеҷ вақт хавотир нашавед, чунки маҳсулотро аввал санҷида, баъдан ба шумо равон мекунад. Вале ҳаминро омӯхта, баъдан заказ кунед. То наомӯзед, ҳеҷ вақт заказ накунед. Аввал ёд гирифта донед, ки чӣ кор кардан дар кор, баъдан метавонед, ки ба ҳузур заказ кунед. Шумо чизе ки мехоҳед заказ кунед, мехоҳед, ки ба дасттон расад, барои бояд ягон каргои боваринок ёбед. Дар Тоҷикистон карго бисёр аст, вале боваринокша ёфта метавонед заказ кунед. Мешавад, ки каргое аст, тезтар меорад, каргое аст, дертарак меорад. Вақте ки шумо адреси каргоро дохил мекунед дар барнома, ҳатман ба карго равон кунед, ки карго бинад, чунки ин ҷо хитоӣ аст. Агар як калима шумо хато кунед, вақте ки заказ мекунед, закази шуморо он ҷо намедонанд, ки ба куҷо равон кунанд. Аз ҳамин сабаб бори шумо намеояд, пули шумо месӯзад. Чӣ тавр ба воситаи Поизон пул кор кардан мумкин аст? Поизон на танҳо барои харид, яъне барои фурӯшам мумкин аст. Шумо метавонед аз Поизон маҳсулотҳои брендиро, яъне маҳсулотҳоро сифати хубро ба нархи аз ҳама арзон харида, дар ин кишвар, дар дигар кишварҳо ба нархи арзон фурӯшед. Яъне маҳсулотҳои ба талабот ҷавобгӯ дорад, шумо метавонед ба осонӣ маҳсулотҳоро фурӯшед. Чӣ тавр маҳсулотҳоро дар Тоҷикистон фурӯшем ва фоида ба даст орем? Мисол, дар TikTok, Instagram, YouTube канали худро кушода, маҳсулотҳоро гузошта метавонем ба осонӣ фурӯшем. Мисол, маҳсулоте ки дар бозори мо 80 сомон аст, шумо метавонед аз Хитой дар 20 ё 30 сомон харида, 80 сомон неву 40 сомон фурӯшем. Ин корро аллакай дигарҳо ҳам карда истоданд, шумо метавонед мисли онҳо кунед. Нафароне ки аз мо курс мегиранд, мо ба онҳо ҳам тарзи заказро бехато ёд медиҳем ва ҳам тарзи фурӯши маҳсулотро ёд медиҳем, яъне нишон медиҳем, ки чӣ хел интернет-магазин кушода, маҳсулотро гузошта, ба таври осонӣ фурӯшем. Барои шумо хатогиҳоеро ҳозир мегӯям, ки шумо дар вақти заказ аз Поизон, Таобао, 1688, Пиндуодуо мекунед. Харидани маҳсулот без санҷиши андоза. Яъне ягон чизе мисол мо заказ мекунем, дар бисёр ҳолат бисёриҳо ҳастанд, ки рангша аҳамият наметиҳанд ё қад баландию пастиша аҳамият наметиҳанд. Вақте ки бор ба дасташон мерасад, ё калон аст, ё майда. Мисол мо ягон либоса интихоб мекунем барои заказ кардан, дар ҳар як платформа ҳамон ҷо андоза ҳастай. Медароем, мо метавонем, ки андозаҳоро муқоиса кунем. Хатогии дуюм ин аст, ки мо вақте ки заказ мекунем, намедонем, ки аз кадом магазин заказ карда истодаем, яъне ин магазин посредник аст ё завод аст. Хатогии сеюм ин аст, ки маҳсулоте ки мо заказ мекунем, баъзе вақт дер мерасад. Барои чӣ? Барое ки маҳсулоте ҳаст, ки пеш аз фурӯш, яъне маҳсулотро мо суратша мебинем, вақте дархост мекунем, ин дар магазин нест, ҳатто дар завод баромадагӣ нест. Вақте ки мо заказ карданӣ мешем, магазин аз завод дархост метиҳад, завод тайёр карда ба магазин равон мекунад, баъдан магазин ба дасти мо равон мекунад. Яъне завод то магазин бурдан аллакай 15 рӯз вақт мегзарад. Баъди 15 рӯз аз Хитой то Тоҷикистон бо 30 рӯз дига, 45, қариб 2 моҳ. Дар 2 моҳ бори мо мерасад. Ба ҳамин хотир баъзе бори мо дер мерасад. Ҳаминра мо намефаҳмем, баъзеҳо намефаҳманд. Хатогии дигарамон ин аст, ки баъзан вақт мо вақте ягон чиза заказ карданӣ мешем, нарха мебинем, 50 сомон аст, вақте ки заказ карданӣ мешем, 70 сомон мешавад. Ин албатта аз карго вобаста аст. Каргое ҳастае, ки адресе ки шумо добавить мекунед, дохил карда, дар ҷи дохил мекунед, ҳамон карго аз магазин дур аст. Ба ҳамин хотир карго нархи доставкаи худша дар дохили Хитой мегирад. Мисол, мо 50 сомон да маҳсулотро мехарем, 20 сомон барои доставкаи дохили худаш мегирад, мешавад 70 сомон. Аммо инро ҳеҷ кас намедонад. Вақте ки заказ мекунанд, ҳамин проблемаҳо дар онҳо мебарояд. Ба ман ҳамин рӯзо менависанд, ки барои чӣ мо заказ кардем, бори мо наомад, пули мо сӯхт, бори моро дигар чӣ равон карданд. Як одам ба ман муроҷиат кард, ки барои чӣ ман попшӣ заказ кардам, аммо банди попшӣ омад. Худтон як аҳамиятен. Барои ҳамин пеш аз заказ ҳечро аҳамият надода, ҷиқида заказ кардагиаст. Барои ҳамин банди попшӣ омадааст. Дар он ҷа мешавад, ки бандша мефурӯшанд, мешавад, ки попширо худша мефурӯшанд. Барои ҳамин пулро беҳуда расход накунед, беҳуда насӯзен. Аввал ҳама чиро омӯхта, баъдан метавонед заказ кунед. Ин барномаи хитоӣ ба як регистрация кардан ва заказ кардан намешавад. Ҳо, бале, вақте ки регистрация мекунӣ, мегӯӣ: «Ман ҳама чиро медонам». Медрои, заказа меҷиқӣ ва охирша мебинӣ, ки ягон чӣ нест. Барои ҳамин аввал хуб омӯхта, баъдан метавонед ба ҳазур заказ кунед. Боз вақте ки мо заказ мекунем ягон чира, ҳар як маҳсулоти моро 3% мегирад, яъне 2 юан мегирад. То чанде зиёд чӣ хариди мо, ҳамон қа фоиз зиёд мегирад. Мо метавонем, ки ҳамёро бефоиз заказ кунем, ягон дирам насупорем. Хуб, дӯстон, шумо аллакай бисёр чизҳоро фаҳмидед. Агар видео маъқул дошта бошад, лайк монда, подписаться кунед. Видеои дигари моро интизор шавед, ки барои шумо видеоҳои даркорӣ даркориро мепартоем. Ва дар комментария ҳатман фикрҳои худро нависед, ки шумо чӣ мехоҳед, аз кадом давлатҳо заказ кардан мехоҳед, чӣ хатогӣ кардаед, ҳамаашро дар комментария нависед. Барои заказ кардан аз Хитой, Турсия, Америка шумо метавонед ба мо нависед. Мо ба шумо ба ҳама нозукиҳояш нишон дода, то заказ ки мекунем, ба дастон расидана кӯмак мекунем.